палатаи поёнии парлумони тоҷикистон ба қонун дар бораи буҷети давлати ҷумҳурии тоҷикистон барои соли 2023 тағйирот ворид кард, ки тибқи он корхонаҳои воҳиди давлати истеҳсол, харид, нигоҳдорӣ ва фурӯши молҳои зарурӣ дар шаҳри Душанбе аз пардохти андоз аз арзиши иловашуда ба андозаи 50% ва пурра аз пардохти боҷи гумрукӣ озод карда мешавад. Хабар медиҳад нашрияи Азия Плюс. мо дар солҳои пешин якчанд корхонаҳо ширкатҳоро аз андозбандии пардохтҳо озод кардем. қаблан имтиёзҳо нисбат ба воридоти колоҳо аз кишварҳое ки созишномаи тиҷорати озоди иттиҳоди давлатии мустақилро имзо карданд амал мекард. тағйироти нав озодшавӣ аз пардохт барои колоҳои зарурӣ аз тамоми кишварҳое ки ворид мешаванд пешбинӣ шудааст. бо ворид намудани тағйироти мазкур ба қонун имкон пайдо мешавад ки нархи колову маҳсулот дар бозор танзим гардида, захираи маводи ғизоии асосӣ ва ҳаҷми воридоти орд, равғани растанӣ, шакар ва дигар маводи зарурӣ дар бозор ба миқдори зарурӣ таъмин хоҳад шуд, изҳор намуд муовини вазири молия Сарвар Қурбониён. нозирон қайд мекунанд ки нияти аслии мақомот метавонад аз эъломияҳои расмӣ фарқ кунад, зеро дар Тоҷикистон имтиёзҳои андозу гумрукӣ маъмулан танҳо ба корхонаҳои марбут ба клани раисҷумҳур дода мешавад, ки ин ба онҳо имкон медиҳад аз ҳисоби сарфаи андоз ва пардохтҳои гумрукӣ фоида ба даст оранд. ба тариқи мисол дар моҳи сентябри соли 2021 ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуд мармарӣ ба муддати 7 сол аз пардохти андоз озод шуд, ки ба гуфтаи Радиои Озодӣ онро афроди наздик ба Рустами Эмомалӣ раҳбарӣ мекунад. моҳи марти соли 2017 ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуд Амирӣ, ки ба Зарифбек Давлатов домоди Эмомалӣ Раҳмон тааллуқ дошт, барои 10 сол аз пардохти андоз озод гардида буд. ҳамчунин корхонаҳои муштаракии тоҷикиву чинӣ Хуаксин Ғаюр Семент ва Хуаксин Ғаюр Индастриал, ки ба Акбар Ғуломов, писари Асадулло Ғуломов, муовини собиқи нахуст мутааллиқ буданд, қаблан аз пардохти андоз ва боҷи гумрукӣ озод гардиданд. 20 миллион доллари амрикоиро дар бар мегирад, ки аз ин модда 4,5 миллиону ҳозир бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурӣ ва маҷлиси олӣ 4,5 миллионашо ба мо кӯмак карданд.